бо як патент дар чанд шаҳри Федератсияи Русия барои муҳоҷирон дар корӣ мебошанд, шумо метавонед ки дар ҳамун курс иштирок кунед. ба фикрам гиҷоида маълимаи созӣ худо. Салом тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. Чхеле ки аз номи видео диден, аллакай маълумае ки мо дар чӣ мавзӯъ суҳбат мекунем. Лайк мондана фаромӯш накунед. Як хабари хуш ба маълумоти шумо аввалан мерасонам. Касое ки мехоҳем шумо худтон ҳамин чизоро ёд бигирен, дар курси мо иштирок бикунед. яъне ки дар сайти госуслуги дар ҷое ки зиндагӣ мекунед худтон регистратсия кардана ё ки запрет доштану надоштана худтон проверка кардан, патент аннулировать будан ё набуданша худтон проверка кардан, тарзи аризае ки барои депортатсия шудан тайёр мекунӣ, ҳамин чизоро ёд гирифтан. номери WhatsApp мебирояд, дар ҳамунҷа бинависонед ва дар курси мо аъзо бошена ёд бигиред. ҳукумати Федератсияи Русия ба Думаи давлатӣ лоиҳаи қонунеро пешниҳод кардааст, ки он ба муҳоҷирони корӣ иҷозат медиҳад бо як патент дар ду минтақаи ҳамсоя кор кунанд. меъёри пешниҳодшуда танҳо ба шаҳри Москав ва вилояти Москав ва Санкт-Петербург ва вилояти Ленинград рабт дорад. лоиҳаи қонун рӯзи 10 марти соли равон дар пойгоҳи додгоҳи Думаи давлатӣ нашр шудааст. яъне ки ҳозир вақте ки шумо дар Москва қарор доред, патенти Москва дошта бошед, дар Санкт-Петербург наметавонед ки ба ин патент кору фаъолият кунед. як қонуни наве ба имзо мерасад ки бо як патент дар чанд шаҳри Федератсияи Русия кор кардана иҷозат медиҳанд. ҳозирашда пешниҳод шудагиаст. тибқи ин лоиҳа шаҳрвандони хориҷие ки дар ҳудуди як минтақа патент гирифтанд метавонанд дар минтақаи ҳамсоя низ фаъолият кунанд, ба шарте ки байни ин минтақаи Русия созишномаи дахлдор баста шавад. ҳамзамон корфармоён ки дар як минтақа фаъолият мекунанд метавонанд шаҳрвандони хориҷиро ки дар минтақаи дигар патент гирифтанд ба кор қабул кунанд. дар назар мебошад ки аз ин қонун аз 1 сентябри соли 2025 қувваи қонунии худро пайдо мекунад. ҳар як лоиҳае ки пешниҳод мешавад ва баррасӣ мешавад аз 3 моҳ то 6 моҳа муҳлат дорад ки баъдан қувваи қонунии худро пайдо кунад. бо як патент дар чанд шаҳри Федератсияи Русия кор кардан шурӯъ карда аз 1 сентябри соли 2025 қувваи қонунии худро пайдо мекунад, яъне ки аллакай иҷозат дода мешавад. яъне ки як ширкате ки мисол меорам барои шумо дар шаҳри Москва кору фаъолият мекунад ва дар шаҳри Санкт-Петербург ҳам ҳамун ширкат корхона дорад. дар вақте ки иҷозат додан ҳамун ширкате ки Москвада кор мекунед шумо ва ширкате ки дар Питер ҳастай уҷарам ба кор ки даъват кунанд шуморо мабодоӣ бо ҳамун як патент метавонед ки дар ду шаҳр кору фаъолият кунед. ибад як хабари муҳим хостем ба маълумоти шумо бирасонем. комментарияҳои шуморо хонда ба саволҳо ҷавоб мегардонем. ягон нафари шумо хоҳем ки границаи Қазоқистон сафар кунед ва абрадна вориди Россия шида битонед. номерошон мебирояд, зангшон бизанед. шафёрои бо таҷриба ва боваринок мебошанд. Гадоев нависондай. салом алейк. ака сертификати ман то апрели 2026 срок дорад. патент кардан мешавад? срок дошта боша агар? бале, мешавад бародари азиз. Баҳромшо нависондай. салом акаи Сорбон. ин чӣ намуд проектай? фоидаҳошам мефаҳмондӣ. дар аввали видео оиди ин масъала фаҳмондум ки дар курси мо, дар проекти мо касое ки мақсад дохил мешаванд чӣ чизоро метавонанд ки аз худ кунанд боомӯзанд. чизое ки ҳаррӯза дар Федератсияи Русия барои муҳоҷирон дар корӣ мебошанд, шумо метавонед ки дар ҳамун курс иштирок кунед ва ҳамин 10 намуд чиза аз худтон бикунед ки ҳаррӯза ҳамин чизо дар кортон мешаванд. як нафари дигар нависондай. ассалому алейкум акаи Сорбон. бачаи ман 3 бор гардонданд. метавонад омадан? ягон ошибка надорад. 90 рӯз гуфтанд. гузарад боз омада бо гардонданд. ошибка надошта боша идов пеш аз сафар карданаш метавонад ки рафта ба шуғли аҳолӣ ҷои шиноснома ва раводид ҳастаед. муроҷиат кунад, дар оҷа маълумоти пурраву бештара ба худшон мегиранд. умед нависондай. ассалому алейкум акаи Сорбон. даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ ҳозир сар шидагӣ боша ё ин ки не? аз 1 апрел сар мешавад то 27 мая давом мекунад. бобиева нависондай. салом Сорбон. иди рамазон муборак. Сорбон ба Беларусия граница мумкинаи рафтан? ба Беларусия вориди Россия шидан дар назар дошта бошен, ҳозир иҷозат надодастанд.
яъне аз ҳамун аэропорти Беларусия гардондесиян ва худованд кунад ки дар ин соҳу саломат бирасем ва боз чандин иди дигара якҷо бо тани сиҳат ва бо хушбахтиҳои зиёд ҷашн мегирем. Иди рамазони шуморам омадаш муборак бошад. Як нафари дигар навишондаи салом мака. Ман 13 декабр омада будам. Барам метавонам документ карда. Пешакӣ раҳмат. Бале, пеш аз 5 феврал касе ки аз Россия берун баромадагие бе документҳоро дар назар дорем. Шумо метавонед ки ҳозир бирем ва документҳотона 100% бикунед. Қайнарқул навишондаи. Салом, чӣ хел шумо ака? Москва бирам. 3 моҳ пас граница бигзарон мешавад. Мигратсиони картаи гости қатъи дароен Россия агар не, мутаассифона наметавонем. Ҳозир баъди 9 моҳ иҷоза додагиян касе ки гости мебирояд аз Россия. Як нафари дигар навишондаи салом ака. Шумо қатъи аз пеш гап задан мумкин аст? Кабинети шумо куҷодаст? Адресона мегуфтем. Ман як проблема дорам. Метавонед ёрдам карда. Мақсад як одам дар ми Москва аст. Ҳамура чӣ хел биёвем маслиҳат медодем. Мо дар бораи кофтукоб ягон одам ростигап розус нестем ки биковем биёвем ва намедонам дар ин сухани худа чӣ ҷавоб бигардонам. Эҳром навишондаи. Акаи Сормон. Салом, вақти рафтан Тоҷикистон дар аэропорт видварения мекунанд. Аз сабабе ки документ надошта бошен, қонунна нарушат карда бошен, метавонанд бикунанд видварения. Запрет яъне ки. Буриев навишондаи. Салом акаи Шормон. Патенти ман моҳи май буд, моҳи декабр аз Москва баромадам. Ман метавонам равам документ кунам. Моҳи май буд чидагӣ бошад, моҳи декабр биромада бошен, бале мешавад. Як нафари дигар навишондаи тамошо кунед ё тамошо кунед. Ба фикрам гиҷоида маълимаи созӣ худа. Расу қадар маълимагид мефора ва ягон ҷода дарс те ва мо худмон медонем дастатична баъзе чизое ки крам медонем. Зиндаву сарбаланд бошен. Навори имрӯзаро ҷамъбаст мекунем ба ҳамӣ. Худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.